реклама истифода бурдани калимаҳои дараҷаи олӣ ба мисоли беҳамто, ягона, аввалин манъ карда шудааст. Ин қонун имрӯз истифода бурдани ин калимаҳо манъ аст. ҳангоми паҳни рекламаи беруна воситаи устувори реклама дар шаҳр ноҳияи ҷумҳурӣ паҳн шудааст аз тарафи ширкати оператори ТСЛ истифода бурдааст ин калимаҳое ки қонун гирифти манъ карда шудааст. Мо ина баррасӣ кардем. Дар натиҷаи баррасии ин маводҳо нисбати субъекти хоҷагидор ҳамчун рекламадиҳанда ҷазои маъмурӣ ва дар баробари ширкатҳое ки паҳнкунандаи реклама буданд низ нисбати ба ё чораи маъмурӣ қабул карда шуд. Имрӯз аз тарафи ширкатҳои ҳам паҳнкунанда ва рекламадиҳанда ҷаримаҳо ба бюҷет ворид карда шуд. ин масъала ман бояд гӯям ки на танҳо дар фаъолияти худи ширкати мобилӣ аксарияти субъектҳои хоҷагидор ки ватанӣ дар бозори молӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунанд бештар барои ҳиссаи худ дар бозор гузоштан ё ки як муаррифии худаш ҳамин калимаҳои бештар истифода мебаранд. ин барои чӣ ин қонун манъ кардааст? Истифода бурдани ин калимаҳои дараҷаи олӣ ин дар бозори молӣ нисбати дигар субъектҳо як рақобати бевиҷдонона ташкил мекунад. Ба ҳамин хотир барои мӯътадил дар бозор як субъект нисбати дигар субъект мавқиф худашро бо ҳамин роҳ нишон надиҳад, ин қонун аллакай ин чизро танзим кардааст ва мо дар ҳама вақт кӯшиш мекунем ки дар вохӯриҳо ба субъектҳо мефаҳмонем ки чизе ки дар қонун манъ карда шудааст ин калимаҳо истифода бурда нашавад.